کولیم همین سرم درد کرده سبب فکرم دالونی بالانش دیگه یه بار چنش میکنین ای بچه توضیحش کو شو میگین داولین تا چین کرده تو کجا داولینی کجا از گوشت گوسفند خورده بودم اکم میگم با ایسوبی همین بالان نشده باشه دودار баланшаи давлени ба гӯшти гӯсфанд ягон алоқа надорад ва ин гапҳое ки мегӯянд гӯшти гӯсфанд хӯрдум давлени баланд шуд ё давлени баланд мешавад ин ҳамаш гапҳои кампирафсона мегӯ гапҳои кӯчагӣ мегӯям хеле гапа ягон асос надорад ин гапҳо дар ҳамин шууршон шудагие ки агар гӯшти гӯсфанд хӯрд давлениш баланд мешавад як бор таҷриба кунед ҳамин хел одамо да як бор шумо баред гӯшти бисед биге гӯшти гӯсфанда бинед давленишон баланд мешавад гӯшти гӯсфанд ед биге гӯшти биза давлениш баланд намешавад ин ҳама ҳисоби асабошон ҳама ҳисоби асабошон давленишон баланд мешавад баръакс аз ҳама гӯшти беҳтарине ки фоидаи зиёд дорад ин гӯшти гӯсфанда ва дар байни мардум боз панҷ дагия ки гӯё ки дар таркиби гӯшти гӯсфанд холестерин зиёдтара як бор таркиби гов биз ва гӯсфанда муқоиса кунед аз ҳама холестерини кам маҳз дар ин гӯшти гӯсфанда агар таркиби химиёиша бигиред аминокислота витамин элемент дигар чизҳои фоиданок аз ҳама боз зиёдтар чизҳои фоиданок маҳз дар таркиби гӯшти гӯсфанда дар таркиби гӯшти гӯсфанд махсус як моддаи химиявӣ вуҷуд дорад ки L-карнозин ном дорад ва ин L-карнозин аз инсулт ва инфаркт пешгирӣ мекунад инчунин дар таркибаш оҳани зиёд дорад ки барои одамони камхун анемия фоидаи калон мерасонад ва аз ҳама чизи муҳим дар таркибаш ягон намуди паразит вуҷуд надорад ба монанди эхинакоке ки дар таркиби гов ва буз вуҷуд доранд